محترم دوستداران فوتبال، тренер шудани Маурисио сари ин лаҳзаи дигаргуншавӣ дар таърихи Ювентус мебошад. сари тамоман аз Алегри фарқият дорад, аз конференсиябарӣ то стили бозиашон. шумо танҳо фарз кунед ин ҷентлмени костюм бурукдоро бо мардаки спортивка ва дар даҳонаш сигоро. сари ҳамаи философияи бозии Юверо иваз мекунад. акнун ин дастае намешавад ки барои ғолибият голҳои муайян зананд ва баъди гол задан ҳимояро қапанд. стили бозии сари то дақиқаҳои охир ҳамла кардан аст ва чанд қадар голи хон ҳамон қадар мезананд. ин стил дар Наполи буд ва ӯ мехост дар Челси инро кунад. дар оянда бошад Ювентус бо ин намуд футбол бозӣ мекунад. биёед тамошо мекунем Чихели даста ба сари афтод ва Чихели ӯ ин дастаро иваз мекунад. пеш аз ин видеоро сар кардан мехоҳам фаҳмам то чанд дараҷара шумо футболро мефаҳмед. оё шумо метавонед ба ин саволи на он қадар қинди мо дар комментария ҷавоб диҳед. акнун мегузарем ба видео. ки меояд? Чихели ки ҳама медонад Арон Ремзи сезони навро дар Ювентус сар мекунад. Позашини ки валиавӣ ба сари хело маъқул аст. ӯ аниқ бозингари состафи асосӣ мешавад. бо таҷриба ва ҳимоя кардан метавонад. ӯ ба кунҷи майдон озод шуда дастаро ба пеш мебарад. ҳамин хел нақшаро дар Наполи Марк Гамшик иҷро мекард. хотиррасон мекунам ки ин видео бо ёрии Адин Xbet сохта шудааст. коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногунро шумо танҳо аз ин ҷо меёбед. махсусан барои подписчикони канали Футбародарон, Адин Xbet бо промокоди TAJFUT барои одамони нав то 6000 рубл бонус пешниҳод мекунад дар якум депозити кардагиатон. дар ссилкаи комментария будагӣ даромада бо Адин Xbet ғолиб бароед. ба сари опорники классикӣ лозим нест. шумо инро дар Челси дидед, ӯ чӣ хел ҷои Кантеро иваз кард. дар ин хел позитсия Маурисио ҳамчун бозингар ба мисли Жоржиноро мебинад ва ба ин хел нақша Миралим Пьянич хуб бозӣ мекунад. аммо ба ӯ лозим аст ки аз ду тараф позашиникоро маҳкам созанд. барои ин ӯ Матюди, Хедира ва Эмре Ҷанро дорад. аммо роҳбарияти даста мехоҳад дар центри майдон ягон истораи футболро бинанд. барои ҳамин роҳбарияти Ювентус то ҳол мехоҳанд трансфери Погбаро бо Реал пешдастӣ кунанд ва Погбаро розӣ дароранд ки ӯ ба Турин баргардад. варианти дуюм ин позашини ки ПСЖ Адрен Рабио мебошад ки ӯ ба наздикӣ бозингари Ювентус эълон карда мешавад. бо омадани сари инчунин Ҳигуаин имконияти бозӣ карданро пайдо мекунад ки ӯ аз аренда бармегардад. Маурисио сари беҳуда ӯро ба Челси даъват накард. бо ӯ сари дар Наполи ҳамкорӣ карда буд ва ӯ хуб медонад ки Гансало проблемаи голзаниро ҳал мекунад. боз сари Роналду дорад ва ӯ метавонад ӯро ҳамчун форварди дуюм истифода барад. ин хел нақшаро дар Наполи Инсини иҷро мекард. Криштиано метавонад дар ҳамла ҳамаи корро кунад ва сари барои ӯ идеяи калонро дорад. барои Маурисио хело муҳим аст ки бозингарони кунҷи майдон бисёртар ҳамла кунанд. дар Премер Лигаи Англия Челси аз ҳама бисёр дриблинг карда буд ва ин ногаҳонӣ нест. ин нақшаро метавонад Дуглас Коста, Бернардески ва Квадрадо иҷро кунанд. ба гуфтаи сомонаи Жан-Луи Ди Марсио, Ювентус бо Федерико Кеза шартнома бастааст. дар айни ҳол ӯ боистеъдодтарин бозингар дар Италия ба ҳисоб меравад. ба Дибала бошад мушкил мешавад, барое ки дар схемаи сари бозингари 10 вуҷуд надорад. дар кунҷи майдон Пауло на он қадар хуб бозӣ мекунад ва онро дар ҳамла истифода бурдан хатарнок аст. барои ҳамин бозингари аргентинӣ Ювентусро тарк мекунад. аз ҳамин сабаб дар сомонаҳо ҳар рӯз хабар мебарояд ки ӯро мехоҳанд ба Икарди иваз намоянд ё ин ки дар трансфери Погба ӯро ҷамъ созанд. аҷиб аст вақте ки хабарҳо дар бораи харидани Иско ва Хамис Родригес мебарояд. барои он ки ин ду бозингар дар схемаи сари туғрӣ намегирад. ана Марсело бошад дигар аст, лекин Ювентус ӯро дар ҳамон ҳолате мехарад ки дастаро Александро тарк кунад. Жоа Кансело наздик аст ки ба Манчестер Сити гузарад. ба ҷои ӯ нақша доранд ки ҳимоятгари Тоттенхем Триппиерро харанд. ҳама ин бозингаронро якчи ҷамъ месозанд. ҳама вақт онҳо ҳамларо дастгирӣ мекунанд. ки меравад? баъди рафтани Барзали Ювентус дар кофтукови ҳимоятгар аст. чанд қадар мешавад ки онҳо барои харидани Делик рақобат бурда истодаанд, аммо то ҳол маълум нест ӯ ба Ювентус мегузарад ё ин ки ба ПСЖ. Довталаби асосӣ барои ин позитсия Кулибали ба ҳисоб меравад ки дар таги дасти Маурисио сари ба топ бозингар бадал гашт. Ювентус боз Банучи дорад. баъди омадани Кулибали сари ба мисле ки дар биҳиш қарор дорад ва ӯ метавонад дилхоҳ ҳимояи худро созад. агар Кулибалиро харидан нашавад, то онҳо метавонанд Маркинос аз ПСЖ-ро харанд. дар бораи рафтани Дибала ва Кансело мо аллакай гап задем ва баъди омадани Погба дастаро метавонад тарк кунад Жан ва Хедира. ҳатто ба Марио Манжукиш мушкил мешавад барои состафи асосӣ рақобат барад. чӣ хел тактика дигаргун мешавад?
биёед тасаввур мекунем ки Ювентус ҳамаи трансферҳоро амалӣ месозад ва мо шумо дастаеро месозем ки дар сезони нав бозӣ мекунад. Дарвозабон Восих Шесни ӯ дарвозабони хуб аст ва дар бозӣ агар ӯро иваз намоянд ӯ зид нест ва ҳамин хел дарвозабон ба сари лозим аст. ҳимоятгарони кунҷӣ Александро ва Жоа Кансело ё ин ки Киран Триппе агар бозингари португалӣ ба назди Гвардиола равад. ҳимоятгарони миёна Леонардо Банучи ва Калиду Кулибали агар трансфери бозингари сенегалӣ рух диҳад то ӯ метавонад оҳиста-оҳиста ҷои Келиниро гирад. Апорник Миралим Пьянич ин бозингар барои сари идеалӣ мебошад дар ин позитсия агар ӯ дар ҳолати хуб қарор дошта бошад. Дар барбари ӯ Пол Погба ва Арон Ремзи ки онҳо метавонанд барои ҳамлагарон моментҳоро созанд. ҳамлагари чап Криштиану Роналдо лидер ва бозингари асосӣ дар ҳамла. ҳамин хел нақшаро Инсини дар Наполи иҷро мекард, Азар бошад дар Челси. ҳамлагари рост Федерико Кеза истораи нави футболи итолиёвӣ. ҳамлагари миёна Гонсало Хигуаин дӯстдоштаи сари ё ин ки Икарди агар овозаҳо дар гирду атрофи ӯ рост бошад. дӯстон ба ҳамин видео тамом. ин буд состави Ювентус дар сезони нав. агар видео маъқул шуда бошад лайк мон ва дар комментария навис кадом бозингарро мехоҳед дар Ювентус бинен. аз ин набаролен дар канал обуна шуданро ки аз хабарҳои муҳим ва шавқҳои футбол хафо намонед. ҳама даромад калон ки ин видеоро то охирша тамошо кардед ва ба ҳама хайр.